Сармураббии Барселона Роналд КУМАН мехоҳад дастаро аз кризиси ба амал омада раҳонад. Ба ғайр аз мушкилоти мавҷудаи даста ки бо рафтану нарафтани Месси вобастагӣ дорад, инчунин КУМАНро зарур аст вобаста ба ҷароҳати бозигарон ҳар як мавқеъро иваз намояд. Баъди лад бардоштани Фати ва Дембеле суръати бозии каталониҳо хело суст шуд. Ин гуна бозӣ бахусус дар бозӣ бар муқобили дастҳои пӯшида бар аъло намоён буд. Истоди мураббиён сараввал ба ротатсияи минтақаи такягоӣ диққат дода ба шакли бозигузории 3-4-2-1 гузашт ки барои ноқулай аст. Албатта ин ҷобаҷогузории бозии Барселона андаке хуб кард, аммо на таври кофӣ. Барои ҳамин модели нави 4-3-3 таҳия карда шуд. Айни замон ин шакл ба ҳама мувофиқ аст. Трио Месси, Педри ва ДЕ ЙОНГ дар ин гуна шакли бозигузорӣ хело фаъол шуд. Аз 17 голи задашуда дар моҳи январ 13 тоаш ба ин сегона тааллуқ дорад. Бозии Барселона бозии даврони чемпиониро монда акнун як туҳмаи хом барои ПСЖ нахоҳад буд. Биёед нигоҳ кунем ки аслан кадом паҳлӯи бозии Барселона тақвият ёфта дар қисмати дуюми мавсим аз Барса чиро интизор шудан мумкин. Дӯстон, рӯзи 7 феврал Барселона дар меҳмонӣ бо Бетис боз дорад ва дастаи Пелегрини айни ҳол дар ҳолати хуби варзишӣ аст. Ин бозӣ барои дастаи каталонӣ мушкил хоҳад буд, аммо ширкати 1xBet ба ғолибияти Барса боварӣ дорад. Вале ман дар он ставка мемонам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 2.02. Шумо бошад интихобатонро худатон кунед ва нагуфта намонад. Ба ссилкаи комментария буда даромада дар аввалин ставка кардагиатон бо промокоди BARSATG соҳиби $100 шавед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Роналд КУМАН низ мисли мураббиёни пешин барои Месси ягон маҳдудият намонд. Месси дар ҳама ҷои майдон бозӣ мекунад ва то назди дарозаи ҳариф рафта ҳуҷуми дастаро сарварӣ мекунад. Шумораи расишҳои бозигари аргентинӣ инак соли чорум аст ки меафзояд. Айни ҳол Месси ба ҳисоби миёна 42 расиш дар як бозӣ мекунад. Ин нақшро Лео бо тӯб хело зиёд иҷро мекунад. Бе тӯб бошад, ӯ дар хатти аввал камфаъол боқӣ мемонад. КУМАН ҳар оина мехоҳад бозии дастаро атрофи Месси бисозад. Аз ин хотир моҳи январ ӯ ба шакли 4-3-3 гузашт ки дар чунин ҳолат тӯбро аввал бозигарони хатти дифоъ мегиранд ки Бускес низ каме поёнтар мефарояд то фишори ҳарифро кам кунад. Аммо вазифаи асосии ӯ ва Френки ДЕ ЙОНГ ҳангоми ҳуҷуми Месси дар маркази майдон пур кардани минтақаи такягоӣ ва хатти ҳуҷум аст. Бо ҳамин тартиб ба Месси шароит фароҳам меояд ки пасро ба сӯи пеш кунад, на ба қаноти чап ё рост. Педри дар ин ҳолат муҳофизатгарони ҳарифро ба худ кашида барои ҳуҷуми барқворӣ Месси шароит фароҳам мекунад. Паҳнои ҳуҷумро албатта таъмин мекунад. Ба ӯ дар ин кор Гризман кӯмак мекунад. Антуан пойбанди қаноти чап нест. Дар сурати зарурӣ ӯ ҳамчун ҳуҷумкунандаи марказӣ амал мекунад. ё ана мисли ин ҳолат дар қисмати рости майдон пайдо мешавад. Аз рӯи мантиқ ба ӯ низ мисли Месси имкони озодии бештар додан лозим. Ин ҳамон вақте имкон медиҳад ки бозигарон хело гуногун ранг боз мекунанд ва ҳар яки онҳо метавонанд дар ҳар тараф бошанд. Аммо ҳадаф танҳо бояд ҳамдаста бошад. Дар майдон бояд хаос набошад ки бозигарон дар минтақаҳои якдигарӣ пайдо шаванд. Дар паҳноӣ бештар Усман Дембеле боз мекунад. ӯ вақти зиёд дар наздикии хатти аут бозӣ мекунад ки ӯро ба дриблинг мекашад ва ӯ ҳамеша дар майдони ҷаримавии ҳариф суроға меҷӯяд. Дес бошад ҳуҷумро дастгирӣ мекунад, аммо ба оҳистагӣ. Ба ҳар сурат вазифаи ӯ ба хатти муҳофизат аҳамият додан аст. Ана ҳамин хел шакли бозигузории Барселона сохта шудааст ки ин имкон медиҳад хатти муҳофизати дастаҳои маҳкамро низ рахна кард. Албатта бидуни ротатсия низ намешавад, аммо ҳатто дар набудани Месси ҳам ин шакли бозӣ нигоҳ дошта мешавад. Бозии Барселона аз пешина дидан ногуфтанӣ шудааст. Бешубҳа КУМАН ба сурати бозӣ афзуд ва ӯ мехоҳад бозии даста серҳаракат ва динамикӣ бошад. Албатта коргузорӣ дар даста мавриди интиқод қарор мегирад, аммо вақти беҳтаринҳо дар даста ҷамъ омадан ва вақте ҳамаи чиз ҳисоби китоб шудааст, ин бозигарон ба чизҳои хело зиёд қодиранд. Бозигарон аз ҳар ҷиҳат худро нишон медиҳанд. Онҳо ба ҷаримагоҳи ҳариф бо дриблинг, партофту пас медароянд. Ҳангоми ҳуҷум Барселона хело кушода мешавад. Барселона ба ҳуҷуми ҳариф хуб ҷавоб мегӯяд, ҳангоме ки аз се ниҳ муҳофизатгарон дуяш хело баланд қарор мегиранд. Дар миёнаи майдон Месси мемонад ки дар қафояш Бускес дар минтақаи такягоӣ мемонад ва албатта ин сарбори калон аст ва бештари дастҳо ҳангоми бозӣ бо Барселона ана ҳамин нуқтаи заифро истифода мекунанд, мисле ки Атлетико карда буд. Дар бозӣ бо Гранада низ ҳамин ҳолат рух дод. Дар ин вақт Бускес, Педри ва ДЕ ЙОНГ дар миёнаи майдон буданд. Дар ҳоли муҳофизат каталониҳо шакли 5-4-1 ва 4-4-2 ро интихоб мекунанд. Дар ин маврид
бошад, хатти дифоъ хело дароз буда имкон медиҳад ки ҳарифро дар ҳамаи ҷо пешвоз гирифт. Муҳофизатгаронро мебояд дар чунин маврид хело ҳушёр буд то вақти зарурӣ аз дарвозаи худ дифоъ кард. Барселона фишори баланд надорад. Бо ҳарифони чун Элче ин фишор кор медиҳад, аммо бо ҳарифони пурзуртар мушкилӣ пайдо мешавад. Фаъолияти Барса аз фаъолияти Месси вобастагӣ дорад. Дар ин масъала Барселона ҳатто дар даҳгона нест. Акнун биёед аз бозии Барса дар умум натиҷагирӣ кунем то бифаҳмем ки ояндааш чӣ шуданаш мумкин. Чанд ғолибият натиҷаҳои дастаро баланд бардошт. Бо ҳисоби миёна дастаи Куман ғайр аз пеналти 2 гол дар як бозӣ мезанад. Ин натиҷа Барсаро дар Аврупо дар ҷои сеюм қарор медиҳад. Аз ҳисоби пасҳои додашуда бошад, каталониҳо дар Ла Лига мавқеи якумро касб мекунанд. Аз ҳисоби пас ба ҷаримагоҳи ҳариф бошад, ҳатто дар Аврупо ҷои якумро ишғол мекунанд. Аммо натиҷаҳои муҳофизавӣ бошанд чандон дилхушкунанда нестанд. Инҷо Барселона дар қатори сегонаи дастаҳои Аврупо ҷо гирифтааст. Милонориҳо ба ҳариф имкони созмон додани ҳолатҳои голзании зиёдро дар назди ҷаримагоҳи худ медиҳанд. Терштеген ҳамеша серкор аст ва кори худро дар сатҳи олӣ иҷро мекунад. Натиҷа ҳамин аст ки Барселона бо оҳистагӣ ба садри ҷадвал наздик мешавад. Агар ҳама мушкилот пушти сар шуда бошад, бо эҳтимоли зиёд Барселона холҳои зарурии худро ба даст оварда ба Атлетико наздик мешавад. Ҳарчанд ки ин мавсим чемпион шудани даста дар гумон аст. Даста мушкили шикасти хатҳои қавии муҳофизатӣ ё ба истилоҳ автобуси ҳарифонро дорад. Аз мушкилоти хатти дифоъ низ набояд фаромӯш кард, зеро ҳариф метавонад аз ин истифода кунад. Аз бозӣ бо ПСЖ айни замон мисле ки баъди қуръакашӣ буд ҳарос нест, вале ба ҳар сурат фаворити ин бозӣ ПСЖ боқӣ мемонад. Почетино кори хуберо анҷом дода истодааст. Барои баҳои асосӣ гузоштан ба сомонаи 5 City S даромадан лозим. Ба ин сомона бовар кардан лозим аст, чунки ин сомона рақамҳоро аз ҳаво нагирифта ҳамаи чизро ҳисобу ҳасад мекунад. Аз рӯи рақамчинӣ шанси Барселона ба чемпионӣ дар Ла Лига 29% арзёбӣ мешавад. Каталониё аз рӯи шумораи баҳогузории бозӣ ва ғалабаҳо 83 хол гирифта аз дастаи Диего Симеоне 3 имтиёз қафо мемонанд. ба ҳамин тамом дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Барселона дар ин мавсим дар куҷо шанси ғолиб шуданро бисёр дорад, дар Ла Лига ё Лигаи Чемпионҳо? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба мо хело муҳим аст ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаюров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.